аудиокитоб дар Азия Плюс. қироат кунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. дар пайи шутур. марде шутурашро гум карда буд ва пайваста фарёд мезад: мардум, ҳар ки шутури маро биёбад, чандин дирҳам ба ӯ подош медиҳам. мардум низ ба тамаи дарёфти муждагонӣ ҳар кадом нишонаеро ба ӯ медоданд. яке гуфт: шутуре сурхмӯ дидам ки ба сӯи алафзор мерафт. дигаре гуфт: шутуре гӯшбурида дидам дар он сӯи биёбон. севумӣ гуфт: пушти кӯҳ шутуре дидам ки полонаш нақшу нигор дошт. он яке гӯяд бурида гӯш буд, вон дигар гӯяд ҷӯлаш манқуш буд, он яке гӯяд шутур якчашм буд, вон дигар гӯяд зигар бепашм буд. аз барои муждагонӣ 100 нишон, аз газофа ҳар хасе карда баён. нишонаҳоеро ки бехабарон аз худо медиҳанд низ монанди нишонаҳоест ки аз ин тамаъкорон аз шутури гумшуда медиҳанд. файласуф як тавр худоро шарҳ медиҳад, мутакаллим ба гунаи дигар, савумӣ дар ҳар ду таъна мезанад, чаҳорумӣ низ аз нифоқ ҷоне меканад ва ҳарфе мезанад. фалсафӣ аз навъи дигар карда шарҳ, бо ҳиссе марг гуфти ӯро карда ҷарҳ. вон дигар дар ҳар ду таъна мезанад, вон дигар аз зарқ ҷоне меканад. ҳар яке аз инҳо нишоне аз маҳаллаи ҳақиқат медиҳанд, то вонамуд кунанд ки аҳли он ҷо ҳастанд. албатта инҳо гарчи тамоми ҳақиқатро наёфтанд, ба куллӣ низ аз он бебаҳра намонданд. ин ҳақиқат дон, на ҳаққанд ин ҳама, на ба куллӣ гумраҳонанд ин ҳама. пас магӯ ҷумла хиёл асту залол, бе ҳақиқат нест дар олам хаёл. бозгардем ба достон. шутур гум карда ҳамчунон дар пайи гумшудааш мегашт. дар ин миён марде ба тақлид аз ӯ бонг баровар ки эй мардум, шутури ман низ гум шудааст. ӯ низ бе он ки бидонад шутураш гум шуда, сирфан ба тақлид аз он мард ки ба ростӣ шутурашро гум карда буд, дар пайи шутур равон шуд ва ин суву он су сар кашид. ногаҳон дар биёбон дид ки шутураш раҳост. оре, шутури ӯ низ дар воқеъ гум шуда буд, аммо худаш хабар надошт. вон ки уштур гум накарду аз мирӣ, ҳамчун гум карда ҷӯяд уштуре, ки бале ман ҳам шутур гум кардаам, ҳар ки ёбад уҷраташ овардаам. оре, мумкин аст касе худро дар силки толибони ҳақиқат биандозад ва пас аз муддате мутаваҷҷеҳ шавад ки талаби ӯ ҳақиқӣ нест, балки тақлидист. аммо дар ҳамин аҳвол мумкин аст мутаваҷҷеҳ шавад ки ӯ низ гумшудае дорад. аз он пас ба дунболи ҳақиқат меравад ва саранҷом ба дом мерасад. андар ин уштур набудаш ҳақ, вале уштуре гум кардааст ӯ ҳам. бале, козибе бо содиқе чун шуд равон, он дуруғаш ростӣ шуд ногаҳон. андар он саҳро ки он уштур шитофт, уштури худ низ он дигар биёфт. ҳамин ки он ҷӯяндаи муқаллид дид ки уштураш дар он саҳро мечарад, толиби ҳақиқӣ мешавад, на тақлидӣ. он муқаллид шуд муҳаққиқ, чун бидид уштури худро ки он ҷо мечарид. аз ин пас ӯ чашм ба шутури худ медӯзад ва танҳо ба роҳи худ идома медиҳад. ҷӯяндаи содиқ ба ӯ мегӯяд: пас чаро маро танҳо гузоштӣ? ва ӯ дар посух мегӯяд: гуфт то акнун фусусе будам, ваз тама дар чоплусӣ будам. ин замон ҳамдарди ту гаштам ки ман дар талаб аз ту ҷудо гаштам ба тан. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.